салом бинандагони гиромӣ, бахши навбатии хабари паёмнӯзро оғоз менамоем. дар студия бо шумо шӯҳрати раҳматулло. инак сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. сабаби боздошти вакили дифоъ ҷамшед ёров муайян шуд. коммунистони тоҷик бо коммунистони чин ҳамкорӣ оғоз карданианд. қонуни афв дар тоҷикистон ба амалӣ шудан оғоз мекунад. адвокат ҷамшед ёров бародари вакили дифоъи маъруф бузургмеҳр ёров бо иттиҳоми пешакии фош кардани сирри парвандаи махфии наҳзатиҳо боздошт шудааст. баъди як рӯз аз боздошт ва бозпурсии савринисо ҷураева ҳамсари собиқ муовини раиси ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон маҳмадалӣ ҳаид аз ҷониби мақомот адвокат ҷамшед ёров санаи 23 август боздошт шуда шаби гузаштаро дар боздоштгоҳи муваққатӣ сипарӣ намудааст. наздикони ҳуқуқшиноси тоҷик ҷамшед ёров ба расонаҳои маҳаллӣ гуфтаанд ӯ дар боздоштгоҳи муваққатии ноҳияи фирдавсии пойтахт нигоҳ дошта мешавад. бино ба маълумотҳои ба мо расида тафтишот нисбати ҷамшед ёров бо дастрасӣ ба моддаи 311 кодекси ҷиноии тоҷикистон аз ҷониби додситонии кулли тоҷикистон амалӣ мешавад. пас аз нашри ҳукми суди олии тоҷикистон дар бораи наҳзатиҳо дар сайти паёмнет мақомот ба ҷустуҷӯи омилони фошкорӣ шудаанд. мақомот гуфтаанд нусхаи ин ҳукмҳо аз дохили зиндон аз дасти муҳаммадалӣ ҳаид берун шудааст, аммо аз дохили зиндони низомаш пурзур чӣ гуна берун омадани нусхаи парвандаи махфӣ як муаммост. зеро инҷо суоле ба миён меояд ки нусхаи парванда аз дохили зиндони низомаш пурзур берун омада расонаӣ шудааст. пас чаро масъулини зиндон небу вакили дифоъи маҳбусин ҷавобгар мешудааст? ин суоле аст ки бояд мақомдорон ҷавоби худро дошта бошанд. умед мебарем ба зудӣ ҷавоби худро додситонии кул расонаӣ хоҳад кард. дар сафоратхонаи чин дар тоҷикистон рӯзи 23 август вохӯрии намояндагони масъули сафорат бо роҳбарияти ҳизби коммунисти тоҷикистон доир гардидааст. раиси ҳизби коммунисти тоҷикистон исмоил талбаков ба расонаҳои маҳаллӣ гуфтааст ин вохӯрӣ бо дастури раёсати ҳамкориҳои байнулмилалии кумитаи марказии ҳизби коммунистии чин барпо шуда дар он масъалаҳои роҳандозӣ ва густариши ҳамкориҳо миёни аҳзоби коммунисти ҳарду кишвар баррасӣ шуданд. мо қайд кардем ки нақшаи сармояи чин дар рушди иқтисоди тоҷикистон хеле бузург буда, коммунистони тоҷик сиёсати хориҷии ҳукумати тоҷикистонро нисбат ба ҳамсояи бузурги худ ки онро президенти тоҷикистон чандин маротиба стратегӣ унвон кард, дастгирӣ мекунанд. ба гуфтаи исмоил талбаков дар мулоқот ҳамчунин атрофи масоили таҷрибаивазкунӣ миёни ҳайатҳои ҳизбҳои коммунистии тоҷикистону чин табодули назар сурат гирифтааст. имрӯз вакилони маҷлиси намояндагон якдилона қонун дар бораи авфро ҷонибдорӣ намуданд. президент эмомалӣ раҳмон 17 август лоиҳаи қонун дар бораи авфро ба маҷлиси намояндагон ирсол намуда буд. ин қонун ба пешвози 25-солагии истиқлолияти давлатии тоҷикистон қабул карда мешавад. мувофиқи ҳисобҳои пешакӣ баъди қабул гардидани қонуни мазкур нисбати зиёда аз 12,000 нафар гумонбаршудагон, айбдоршавандагон, судшавандаҳо ва маҳкумшудагон татбиқ карда мешавад. аз ҷумла зиёда аз 3000 нафар аз адои ҷазо аз муассисаҳои ислоҳӣ озод карда шуда, зиёда аз 4000 нафар аз ҷазоҳои дигари ба маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набуда озод карда мешаванд. дар ин бора имрӯз юсуф раҳмон додситони кулли тоҷикистон зимни суханронӣ дар парлумон гуфт: қонуни мазкур нисбати ҷинояткороне ки дар кофтуков қарор доранд татбиқ карда мешавад, татбиқ мегардад ба истиснои он ҷинояткороне ки ҷиноятҳои махсусан вазнин содир карданд. маҳдудият оиди татбиқ накардани қонуни мазкур нисбати чунин шахсон дар моддаҳои муайяни лоиҳаи қонун пешбинӣ шудааст. нисбати доираи васеи маҳкумшудагон муҳлати адои ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ кам карда мешавад. қонуни мазкур инчунин нисбати зиёда аз 2000 шахсоне ки парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати онҳо дар баррасии мақомоти таҳқиқ, тафтиши пешакӣ ё судҳо қарор доранд, татбиқ карда мешавад. акнун мухтасар аз хабарҳои минтақа ва ҷаҳон.
مسلمانان روسیه با راه اندازی اقدام گردآوری امضا خواستاری استراحت اعلان شدن روزهای عید فطر، رمضان و قربان در سطح دولتی شده اند. در مراجعه عنوانی ولادیمیر پوتین پرزیدنت روسیه گفته می شود اسلام از روی تعداد پیروانش دومین دین در روسیه می باشد. طبق آمار سال 2002 تعداد مسلمانان روسیه به 14.9 میلیون می رسد که نزدیک 10% تمام اهالی را تشکیل می دهد. حالا باشد آن نه کمتر از 20% می باشد. بعد زمین لرزه در مرکز ایتالیا 100 نفر بیدرک شده 20 نفر نابود گردیده اند. بیشتر از همه شهرهای اکومولی، اماتریچه، پاستا و ارکاوت دل ترونتو ضرر دیده اند. زمین لرزه در مرکز ایتالیا با شدت 6.10 سیبل در ساعت 1:36 دقیقه به وقت گرینویچ به قید گرفته شده است. مرکز زمین لرزه 113 کیلومتر دورتر از شمال شرقی روم و 48 کیلومتر شمالتر از شهر اکیلا در عمق 10 کیلومتر جایگیر شده است. ورزشکاری مشهور تاجیک خورشید مجیدوف در مسابقه دیزیودو برای جام ملی شهر ایرکوتسک فدراسیون روسیه در میان جوانان سال تولدشان 1977-1999 در وزن زیاده از 100 کیلو بر همه حریفان خود پیروز شده صاحب مدال طلا گشت. در این مسابقه خورشید مجیدوف حریفان خود از روسیه، مغولستان، ژاپن و در دور نهایی ورزشگری قزاقستان را در 10 ثانیه مغلوب کرد. باید ذکر کرد که در این مسابقه 321 ورزشگر از 27 کشور دنیا شرکت ورزیدند. اینجا به پایان برنامه خبری پیام نیوز رسیدیم. برایتان خبرهای خوش و سرور زندگی را تمنا می نماییم. تا بخش نوبتی، خدا نگهدار.